ва мо баъд аз суҳбату дарёфти маълумот аз худи ӯ хабаре ки гӯё Абдурозиқ дар Дубай ба садама дучор шуда ва як дасташро буридаанд. онҳо дар як тарабхонаи Дубай вохӯрданд ва дар ҳамин ҷо шинос шуда дар бораи муҳаббати худ ӯзхон дар шабакаҳои иҷтимоӣ нақл кард. беҳрӯз фарзанди ӯ ва падарашро дар қатъи шартнома айбдор кард. салом апа ва хоҳаро, ирӯз дар бораи як зани муваффақ гап мезанем ки Фарида Расулова залатҳои директори ширкати Фаберлик шуморо метавонад ки дастгирӣ карда ба зинаҳои директорӣ бурда расонад. ҳозир линияи нав шакшодесае ки худи ҳозир ки агар регистратсия шудем шумо соҳиби 20 000 сомонӣ ва соҳиби 10 000 сомонӣ аз номи Фарида Бону мегиред ва ҳамчунин 10 одами дигара аз таги шумо регистратсия мекунад. шуморо ба қуллаҳои баланд бурдан мерасонад. аз 3 феврал то 16 феврал шахсоне ки регистратсия мешавад ӯро бетӯҳфа намемонад. дар командаи худаш барои одамои активниш розыгриш сар додагияе ки 10 та роҳхат ба шаҳри Алтай ва 5 та смартфон ва 1000 духӣ шумо соҳиби падарка мешавед. ногуфта намуд ки рақамҳо дар рӯи экран. марҳамат, занг занед. салом дӯстон ва тамошобинони гиромӣ, умедворам хубу саломатед. имрӯз дар бораи яке аз чеҳраҳои шинохта, яке аз блогероне ки ба нуқсонҳои худ нигоҳ накарда, ба нуқсонҳои ҷисмонии худ нигоҳ накарда тавонист худсозӣ кунад, тавонист зиндагии худро дигар кунад, маълумот пешниҳод месозад. бубинед ки дар бораи кӣ сухан мекунем. Абдурозиқ номи ҳақиқияш Абдураҳмон Эгамов 23 сентябри соли 2003 дар маҳаллаи аҳолинишини Гиждарваи ноҳияи Панҷакенти вилояти Суғди Тоҷикистон таваллуд шудааст. падари ӯ боғбон буд. ӯ 3 бародар ва 2 хоҳар дорад. дар кӯдакӣ Абдураҳмон ба бемории рахит гирифтор шуд ва табобати пурраи тиббиро нагирифт. аз сабаби мушкилоти саломатӣ танҳо дар синни 12 солагӣ ба мактаб рафтанро оғоз кард. дар синни 16 солагӣ баландии қадди Эгамов аз 90 сантиметр зиёд набуд ва вазни ӯ баробар ба 12 килограмм буд. рӯзе хешовандонаш ҷавонро ба бозори Панҷакент бурданд. дар он ҷо ӯ шиносоии нав пайдо кард ва бо гирифтани пули аввал аз шунавандагон суруд хонд. дар ҳамон вақт дар шабакаҳои иҷтимоӣ якчанд видеоҳо бо баромадҳои зодаи Гиждарва пайдо шуданд. оҳиста оҳиста Абдурозиқ дар Тоҷикистон шахси расонаӣ шуд. дар биографияи эҷодии овозхони ҷавон аз қадри Тоҷикистон пас аз шиносоӣ бо блогер Беҳрӯз Набиев бо лақаби Барон ки соли 2019 продюсери ӯ шуд, пешрафт ба амал омад. вай падари Абдурозиқро бовар кунод ки писараш метавонад шӯҳрати ҷаҳонӣ пайдо кунад ва сарпарастии истеъдодро ба уҳда гирифт. ин писар ба душанбе кӯшид, саҳифаҳои шабакаҳои иҷтимоиро оғоз кард ва канали ютуби худро кушод. вай композитсияҳоро дар жанри реп иҷро мекард. видеоҳои ҳунарманди хурдсол миллионҳо тамошобин доштанд. репертураи зодаи Гиждарва асосан аз композитсияҳои лирикӣ дар бораи муҳаббати бепоён иборат буд. вақти дидуму давал гуфтум ки ту ай маи ошиқам аз дилу ҷон. Very good. It's the best. Барон ва Абдурозиқ ҳамкориро дар соли 2021 қатъ карданд. шарикони собиқ бо нашри видеоҳои якдигар дар бораи пул ҷанҷол карданд. беҳрӯз фарзанди ӯ ва падарашро дар қатъи шартнома айбдор кард ва Абдурозиқ дар бораи пинҳон кардани қисми даромади реклама аз ҷониби продюсер ва Барон нақл кард. ба ақидаи ӯ Барон Набиев танҳо барои фоидаи худ сарпарастии ӯро ба уҳда гирифт ва ният надошт ки барои табобати овозхон маблағ сарф. Абдурозиқ худро ҳамчун ҳунарманди хоксор муаррифӣ мекунад ки мехоҳад ба одамон хушбахтӣ бахшад ва аз мухлисон барои дастгирӣ миннатдор аст. дӯстонаш ӯро ҳамчун одами бошунавои комил тавсиф карданд. дар мусоҳиба Абдурозиқ борҳо дар бораи хоҳиши ташкили оилаи худ сухан гуфт. баҳори соли 2024 блогер тӯяшро эълон кард ки 7 июл баргузор мешавад, вале аз ин дигар ягон дараку ягон хабаре нашуд. Абдурозиқ ният дорад ки бо шаҳрванди Аморати Муттаҳидаи Араб бо номи Амира ки дар Шарҷа зиндагӣ мекунад издивоҷ кунад. онҳо дар як тарабхонаи Дубай вохӯрданд ва дар ҳамин ҷо шинос шуда дар бораи муҳаббати худ ӯзхон дар шабакаҳои иҷтимоӣ нақл кард. ва мо баъд аз суҳбату дарёфти маълумот аз худи ӯ хабаре ки гӯё Абдурозиқ дар Дубай ба садама дучор шуда ва як дасташро буридаанд дурӯғ аст. ҳоло ҳаёти Абдурозиқро танҳо дар Инстаграм беш аз 8 миллион нафар пайгирӣ мекунанд.
дар блог зодаи тоҷикистон худроовозхон, актёр, мушзан ва соҳибкор номида мунтазам аксҳои муштаракро бо ситораҳои шоу-бизнес, варзишгарон ва аъзои сулолаҳои ҳокими монархии шарқи наздик нашр мекунад. ӯ раводиди тиллоӣ гирифтааст, ки ба ӯ имкон медиҳад дар Амороти Муттаҳидаи Араб то ба вақти хостааш зиндагӣ кунад. امیدوارم معلومات‌های دقیق و ضروری را به خود گرفتید. اینجا با شما خیر میگویم. تا نوارهای دیگر صفحه ما را پیگیری کنید. нафароне ки мехоҳанд ки аз хати сарҳад гузашта документҳои худро сари вақт ҳал намоянд, пас ман ба шумо тавсия медиҳам ширкати баха дар як муддати кӯтоҳ метавонад ки кори шуморо осон гардонад. бо баха бимонед.